қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 22 июли соли 2025 дар бораи аз вазифаи директори муассисаи давлатии маркази миллии тоҷикистон оид ба масъалаҳои минаҳо озод намудани иброҳимзода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад иброҳимзода муҳаббат мирзовалӣ бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи директори муассисаи давлатии маркази миллии тоҷикистон оид ба масъалаҳои минаҳо озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи муовини якуми директори агентии назорати маводи нашовари назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон таъин намудани Камолиддинзода. мутобиқи моддаи 69 конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон фармон медиҳам Камолиддинзода Шавкат Камолиддин муовини якуми директори агентии назорати маводи нашовари назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон таъин карда шавад. президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 22 июли соли 2025. фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи муовини директори агентии назорати маводи нашовари назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон таъин намудани Комилзода. мутобиқи моддаи 69 конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон фармон медиҳам Комилзода Шаҳбоз Комил муовини директори агентии назорати маводи нашовари назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон таъин карда шавад. президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 22 июли соли 2025. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 22 июли соли 2025 дар бораи директори муассисаи давлатии маркази миллии тоҷикистон оид ба масъалаҳои минаҳо таъин намудани Асозода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Асозода Абдулмумин Додхудо директори муассисаи давлатии маркази миллии тоҷикистон оид ба масъалаҳои минаҳо таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон.